Ассалому алейкум, мардуми ғариб. Подписчикои канали Бобоҷон Новачор. Оғози бозии нави арзонаки шумона баҳри шумо сар додем. дар ин бозӣ бардои азима беҳад шумо дар шанс бисёр 5 та мошин билетш беҳад камай. нархи билет ҳамун 200 соми русӣ. ай Тоҷикистон 25 сомон 10 та мегири 1 та подарка, 20 та мегири 2 та подарка. бардори азиз ман, се рӯзи аввал, неми старти бозиро дидӣ, се рӯзи аввал касе чипта мегирад 10 дона боло боша, кадом мошинира мезана 3000 сомон болои капотшда подарка. ассалому алейкум халқи ғариб, халқи ютуб. бардори ма ҳама каса хубен, тинҷен, ҳама каса хуш омаден ба ютуб канали Бобоҷон Новачор ва канали Бобоҷон шоу ва инстаграм канали Бобоҷон Новачор, телеграм ҳама ҷо дашерона. ҳама каса хубен, тинҷен, ҳама каса хуш омаден. хоҳиш мекунам ай ҳаматон яктаи ҳамин лайк бобогиро бизанен, дига нигоҳ накунен. ҳамин лайкҳоро бизанен ки душманон хеле о тош гуфти ки бирезан. бардори аз ма гапа зиёд намегӯям. старт бозии навай, старт бозии навай арзонаки химона баҳри шумо сар додем. дар ин бозӣ обши бардори аз ма 5 та мошин мешавад. дар ин бозӣ 5 та мошин мешавад, чипта яъне кам мешавад. нархи чипта ҳамун чипта, ҳамун 200 соми русия, Россия 200 соми русия. WhatsApp Сбербанк мо поёнда меброяд +7 991 633 4080. ҳамин WhatsApp, ҳамин Сбербанк мо карта ба номи Бобоҷон С меброяд. ҳаматон медонед широинар. як дона чиптаи мо 200 соми русия 10 та мегири 1 та подарка дорад. картаи Сбербанк ба номи Бобоҷон С меброяд. ҳам Сбербанк, ҳам Душанбе Сити, ҳам алиф дар рӯи экран меброяд. як меброяд, камтарак нобуд мешавад. хоҳиш мекунам ай ҳаматон шумо бифаҳмед. ҳамун номеро моро сохранед ки любое время ҳамин номер, ҳамин WhatsApp билета гирифтан бигирем. дар бозӣ широинар обши 5 та мошин мешавад. ай сар мекунем широинар якум мошин Lada ВАЗ 2110 нахели девонаги чиста барои молодёж, не барои пацаноёш. свет шаби, свет хид я ҳодиса 2007 2008 ҳуҷҷати солона, танировка ҳама чира дорад. любой задиш бардори аз ма биё танировка хат қабулш кӯ хид кадене. дими широинар як та дига Opel хечбеки 95 сол, дискои шапалоқ, ҳолатиш беҳад хубай, мотор коробкашам девона зверай. сеи мошин главни шоҷоза Mercedes Zaychika 2098 солай. 98 солай ишам широинар ҳуҷҷати солона, танировка дорад. то хели сола. мотор ди объёмниай. ира фромӯш накунед. мотор ди объёмни, ҳолатиш беҳад зурӯ дуруну берун ҳамаша тамошо мекунед мебинед. чорум мошин як та дига Opel Sidani ишам 95 сол, мотор 1.6 простой, коробка мотор ҳамаш звер. мешини фақат ҳай мекунӣ. любойша зади бардори азиз биё мошина би маъқулат нашид сумша биги бира. баъд панҷум мошин широинар як та дига Lada ВАЗ 21015 девонаги чиста барои пацаноёш, барои ғарибачаҳо. 5 та мошин бардори аз ман. ишам широинар ҳуҷҷати солона, танировка то охири сола дорад. дискош аби дискош хист 1.015 дига бардори аз ман. обши билети бозӣ широинар обши билеташ кам ай бозиҳои пешнида хела кам мешавад. 7999 дона билетай, яъне чиптай. нархи як дона чипта 200 соми русияй. ай Тоҷикистон 25 сомона 10 та мегири 1 та подарка, 20 та мегири 2 та подарка. WhatsApp Сбербанк поёнда меброя +7 991 633 4080. ҳамин WhatsApp, ҳамин Сбербанк моай. карта ба номи Бобоҷон С меброя. як нафар то чени зурӯратш метавона билета бигира. 1 та мегира, 10 та мегира, 100 та мегира метавона бигира. фромӯш накунед широинар ба 200 рубл ки 25 сомон соҳиби яки ҳамиён мешавед. ҳар як кадомот. ай Тоҷикистон ҳам бардори ки ай Тоҷикистон билет мегирен, Душанбе Сити меброяд. Душанбе Сити сума мегзавни, чекта скриншот карда дар WhatsApp 4080 роҳӣ мекунед. дига ҳеҷ кор накунед. ням қадар широинар билетгирет марҳамат ки билетгира саргу хела билетҳои бозӣ рафтагия широинар. бардори аз ма бо як бор дига мегӯм широинар WhatsApp Сбербанк мо ҳам саршави видеода як бор меброяд, дига охириша намеброяд. дига намемонемш. барое ки ҳамаи каналҳо ин ҳисоби WhatsApp Сбербанк маҳкам шудааст.
хоб ширинар хоҳиш мекунам ҳаматон саршаи видеода WhatsApp Сбербанк мо ҳастем сразу скриншот кинед сохранить кинед билетгира сар кунед худо нигаҳбони ҳаматон худтон эҳтиёт кинед билетгира сар кинед